салом давталабони азиз, бо шумо Ғафур Акбар ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо масъалаҳои статика. Якумин масъалаи статика ин оид ба фишори механикӣ аст. қувваи принтер 60 ньютон буда, ба сатҳи мизи масоҳаташ 120 сантиметри квадратӣ чӣ қадар фишор меорад? қувва F баробари чанд ньютон? 60 ньютон. ба принтере ки масоҳаташ 120 сантиметри квадрат аст чӣ қадар фишор меорад? Пеш аз он мо бояд сантиметри квадратро ба метри квадрат гардонем. 120 зарби 10 дараҷаи минуси 4 метри квадрат. Чаро? Чунки аз сантиметри квадрат ба метри квадрат 2 қадам аст. Аммо 2 ро зарби чанд мекунем? Зарби 2 дигар мекунем 4 мешавад. Вақте ки ба боло мерафтем минуса мешуд ку. Минуси 4. Акнун формаи фишор аз мо пурсида истодааст, фишори онро муайян кунед. Формаи фишор чӣ буд? P баробари F тақсими S. F тақсими S. 60 тақсими 120 зарби 10 дараҷаи минуси 4. нигоҳ кунед. Як нолро бо як нол хат мезанам ихтисор карда. Минуси 4 вақте ки ба боло меравад 10 дараҷаи плюси 4 мешавад. 6 чанд та нол? 4 та нол тақсими 12. 6,000 тақсими 12 мешавад 5,000 паскал. ҷавоб ба чанд баробар шуд? 5,000 паскал. хатоге ки шумо дар ин савол карда метавонед, ин гардондани сантиметри квадратӣ ба метри квадратӣ мебошад. Яъне ки ба гардондани ин диққат диҳед. саволи навбатӣ. ба масоҳати 3 метри квадрат ҷисми массаш 15 килограмм чӣ қадар фишор меорад? масса 15 килограмм, масоҳат 3 метри квадрат, фишор номаълум. формаи фишор P баробари F тақсими S буд. мушкили дар ин аст ки мо F надорем. ба ҷои F чӣ дорем? M дорем. метавонем ягон хел формаи F ро кушоем. бале, кадом хел? F ро агар кушоем mg медиҳад. аз формаи қувваи вазнинӣ тақсими S. массаи мо 15, g мо 10, масоҳати мо 3. 15 зарби 10 150 тақсими 3 баробари 50 паскал. ба чанд баробар шуд? ба 50 паскал. дар давом дарозии ҷисм ба 5 метр ва бараш ба 2 метр баробар аст. яъне ки як ҷисм дорем, дарозияш 5 метр, бараш 2 метр аст. бо қувваи 20 ньютон, қуввааш 20 ньютон чӣ қадар фишор меорад? формаи фишор чӣ буд? P баробари F тақсими S. F мо 20, S мо нест. яъне ки S ро мо бояд аз ягон ҷо ҳосил кунем. масоҳат худаш чист? масоҳат ин ҳосили зарби дарозӣ ва бар аст. яъне ки масоҳат ин А зарби Б аст. вақте ки мо дарозиро ба бар зарб мекунем, 5 ро ба 2 зарб мекунем, чанд мешавад? 10 тақсими 10. 20 тақсими 10 мешавад чанд? 2 паскал. ба чанд баробар шуд? ба 2 паскал. ба фикр нафаҳмидед, масоҳат чӣ будааст? вақте ки мо 5 ро ба 2 зарб мекунем, 10 метри квадрат мешавад. ҳамин чи аст? масоҳат. саволҳои навбатӣ оид ба фишори гидростатикӣ ва фишори гидродинамикӣ. якум савол. фишори стуни карасини баландиаш 0,02 метрро ёбед. баланди H баробари 0,02 метр. агар зичии карасин чанд бошад? 750 килограмм тақсими метри куб бошад, фишори онро ёбед. фишори стуни карасин, яъне ки мо дар бораи стун рафта истодааст, дар бораи карасин рафта истодааст, фишори гидростатикӣ мешавад. P баробари ро зарби G зарби H. фишори гидростатикӣ зичии бензин, зичии карасин 750 зарби 10 зарби баланди 0,02. ман як шакли ихтисоро дар шумо нишон медиҳам. вақте ки баъди вергул чанд адад асосӣ? 2 адад аст, ҳамон қадар нолро бо худ мегирад. яъне ки вергулро хат мезанед, 2 нолро бо худ мегирад. 75 зарби 2 баробар мешавад ба 150 паскал. дубора ихтисоро нишон медиҳам. нигоҳ кунед. 0,02 буд. баъди вергул чанд адад буд? 2 адад. 2 адад 2 нолро бо худ мегирад. 75 зарби 2 баробар мешавад ба 150 паскал. саволи навбатӣ. зичии моеъро ёбед. яъне ки зичии номаълум. агар суръати он 1 метр тақсими сония ва фишори он 350 паскал бошад. яъне ки гап дар бораи моеъ рафта истааст ки суръат дорад. яъне ки моеъ ҳаракаткунанда. агар моеъ ҳаракаткунанда бошад, ҳосил мекунад фишори гидродинамикиро. мо кор мекунем ба фишори гидродинамикӣ. P баробари ро V квадрат тақсими 2.
аз мо пурсида истода буд чиро зичиро. вақте ки зичиро ёбем барбудагии он поён меравад, дигарҳояш боло. ду фишори мо 350, суръати мо 1 дар квадрат ба 1 баробар аст. 2 зарби 350 мешавад 700. 700 тақсими 1 мешавад 700. 700 чи? Килограмм тақсими метри куб. чаро килограмм тақсими метри куб? Чунки зичии моеи мо зичии воидаш чӣ буд? Килограмм тақсими метри куб. саволи навбатӣ. зичии моеро муайян кунед ки агар дар чуқурии 5 метр фишори 4 зарби 10 дараҷаи 4 паскал баробар бошад. зичии номаълум. баландии чанд метр? баландии 5 метр. фишори 4 зарби 10 дараҷаи чанд паскал? 4 паскал доро мебошад. ягон формае гӯед ки баландӣ дошта бошад. формаи фишор П баробари ро зарби Ж зарби H. аз мо пурсида истода зичиро. вақте ки мо зичиро меёбем, барбудагии онҳо ба поён мераванд. фишори мо ба боло. фишори мо ба чанд баробар аст? 4 зарби 10 дараҷаи 4 тақсими ҷимон 10 зарби 5. метавонем 4 зарби 10 дараҷаи 4ро 4 та нол нависем. барое ки дараҷа чанд мебошад, ҳамон қадар нолро дар назар дорад. 10 зарби 5 чанд мешавад? 50. як нолро бо як нол ихтисор мекунам. 4000 тақсими 5 мешавад 800. аз сабабе ки зичи пурсида истодааст, воиди ман чӣ мешавад? Килограмм тақсими метри куб. ин буд саволи навбатӣ. саволҳо дар бораи фишори гидростатикӣ ва фишори гидродинамикӣ. саволи навбатӣ савол дар бораи фишори атмосферӣ меравад. якум савол. нишондиҳандаи анероиди сайёҳон 725 мм сумчаи симобӣ аст. яъне ки 725 мм сумчаи симобӣ нишон дода шудааст. мо фаҳмидем ки ҳозир мо дар баландӣ қарор дорем. чаро ин хеле хулоса кардем? Чунки вақте ки мо ба баландӣ мерафтем, фишори атмосферии мо чӣ мешуд? Кам мешуд. дар 12 метр баландӣ 1 мм кам мешуд. дар 24 метр баландӣ 2 мм кам мешуд. ҳозир чанд қадар кам шудааст, аввал бояд муайян кунем. аз 760 725ро тар мекунем ва муайян мекунем ки 35 мм кам шудааст. 35 мм чӣ шудааст? Кам шудааст. мо фаҳмидем 35 мм кам шудааст, аммо намедонем чӣ қадар баландида 35 мм кам мешавад. яъне ки x метр, аммо медонем ки 1 мм кай кам мешавад. вақте ки 12 метр ба баландӣ бароем. x баробари 35 зарби 12 тақсими чанд? 1. 35 зарби 12 мешавад 420 метр. яъне ки вақте ки шумо ба баландии 420 метр мебароед, фишори атмосферии шумо 35 мм кам мешавад. ба чанд баробар мешавад? ба 725 мм сумчаи симобӣ. саволи навбатӣ. барометри шахтиёрон 775 ро нишон медиҳад. 775 мм. ҳозир фишори атмосферӣ чӣ шудааст? зиёд шудааст. чанд то зиёд шудааст? зиёд шудааст 15 то. 15 мм сумчаи симобӣ зиёд шудааст. вақте ки мо боло мебаромадем, фишори атмосферӣ кам мешуд. вақте ки набарод ба поён дароем, чӣ? фишори атмосферӣ зиёд мешавад. яъне ки онҳо дар чуқуриянд. дар чуқурӣ чӣ қадар? дар чуқурии номаълум. яъне ки 15 мм мо намедонем кай зиёд мешавад, неки медонем ки 1 мм кай зиёд мешавад. вақте ки 12 метр ба чуқурӣ дароем, x баробари мо дар чуқурии 180 метр чӣ қарор дорем. 180 чӣ хел ҳосил шуд? x баробари 15 зарби 12 тақсими 1 баробари 180. саволи навбатӣ. дар баландии 120 метр чанд миллиметр сумчаи симобӣ нишон медиҳад? баландӣ чанд аст? 120. мо намедонем ки дар баландии 120 метр чанд миллиметр кам мешавад. аммо медонем ки дар баландии 12 метр 1 миллиметр кам мешавад. x баробари 10 миллиметр кам шуд. 10 миллиметр чӣ шуд? Кам шуд. аз чанд 10 миллиметр кам шуд? аз 760. 760 тарҳи 10 миллиметри камшудагӣ баробар мешавад ба 750 миллиметр сумчаи симобӣ. яъне ки анероиди мо дар баландии 120 метр 750-ро нишон медиҳад. аз рӯи қоида бояд 760-ро нишон медод. аз сабабе ки мо баландӣ рафтем, кам шуд. чандто кам шуд? 10 миллиметр. саволи навбатӣ дар бораи мошинҳои гидравликӣ. мошинҳои чӣ? Гидравликӣ. мошинҳои гидравликӣ форма доранд. якум формаи мошини гидравликӣ ин гуна аст. F1 биё дар инҷо нависем. F1 тақсими S1 баробари F2 тақсими S2. яъне қувваи якум ба масоати якум, қувваи дуюм ба масоати дуюм. ду поршени масоатҳояшон якним ва дуюним. S1 1,5 метри квадрат,
S2 2 метри квадрат. дар болои поршени дуюм куби вазнаш 150 ньютон. Яъне қувваи дуюм 150 ньютон. Чаро қувваи якум не? Чунки гуфта истодааст ки поршени дуюм. Вазни куби дар поршени якум ҷойгирӣ бударо, яъне ки қувваи якумро чӣ муайян кунед. Чаро ман вазнро P-неву F гирифтам? Чунки P ба F чӣ аст? баробар аст. ҳаршон ньютонанд. қувваи вазни метавонад ба вазни ҷисм чӣ бошад? Баробар бошад. шумо метавонед P гиред. Фарқият надорад. формаи мушоҳидаи гидравликӣ F1 тақсими S1 баробари F2 тақсими S2. аз мо пурсида истодааст F1-ро. вақте ки F1-ро ёбем, ҳамсояи онро ба поён равон мекунем. аммо ҳамсоя надорад. креси онро ба поён равон мекунем. креси он ба ҳисоб меравад S2. S2 ба поён меравад. F2 қатъи S1 ба боло. F2 150 S1 1/5 тақсими 2/5. 150 зарби 1/5 225. 225 тақсими 2/5 баробари 90 ньютон. қувваи мо чанд баромад? 90 ньютон. саволи навбатӣ ҳамин савол, аммо аз мо масса мепурсад. мо чӣ кор мекунем? мо ҳамихе қувва қатъи кор мекунем. қувваи мо 90 ньютон мебарояд. вақте ки 90 ньютон баромад, аз мо масса пурсид, мегардонем m баробари f тақсими g. 90 ньютон тақсими g баробари 10 баробар мешавад ба 9 килограмм. яъне ки бори массааш 9 килограмм ё бори вазнаш 90 ньютонро мегузорем. ин буд саволҳои чӣ? Мошинҳои гидравликӣ. саволи навбатӣ савол дар бораи импулси ҷисм. якум савол. автомобили массааш 0.5 килограмм бо суръати 30 метр сония ҳаракат мекунад. импулси автомобилро муайян кунед. масса 0.5 килограмм, суръат 30 метр тақсими сония, импулс номаълум. ягон форма импулс гӯяд ки ҳар ин бузургиҳо бошанд. форма импулс P баробари m зарби v. массаи мо 0.5, суръати мо 30. 0.5 зарби 30 яъне ними 30 баробар мешавад ба 15. воҳидаш чист? воҳидаш килограмм зарби метр тақсими сония. ин воҳиди чи аст? воҳиди импулс. саволи навбатӣ. варзишгари масса 60 килограмм ҳангоми давидан суръаташро аз 2.5 то 5 зиёд кард. импулси ӯро муайян кунед. нигоҳ кунед. форма импулс mv буд. боз метавонед чумои хеле кунед. P баробари m суръати дуюм минуси суръати аввал. яъне ки суръатро тарк карда метавонед. массаи мо чанд? 60. суръат аз 2.5 то 5. аз охири аввалро тар мекунем ку. 5 тарҳи 2.5 ба 2.5 баробар аст. 2.5 зарби 60 баробар мешавад ба 150 килограмм зарби метр тақсими сония. саволи навбатӣ. импулси ҷисм дар 5 сония. T баробари 5 сония. импулс ба 45 килограмм зарби метр тақсими сония баробар аст. чиро муайян кунед? қувва F баробари номаълум. ягон форма импулс гӯяд ки қувва ва вақт дошта бошад. формаи дуюм импулс P баробари F зарби T. аз мо пурсида истодааст қувваро. вақте қувваро ёбем, ҳамсояи онро ба поён равон мекунем. P-ро ба куҷо? Ба боло. P-и мо 45, T-и мо ба 5. 45 тақсими 5 баробар мешавад ба 9. аз сабабе ки ин қувва аст чӣ менависем? 9 ньютон. фаҳмо? дар давом мо ду саволи иловагӣ дорем, яъне ду саволе ки каме фикрронӣ талаб мекунад. саволи аввал. аробаи массааш 2 килограмм бо суръати 3 метр сония ҳаракат карда ба аробаи массааш 4 килограмм ки бо суръати 9 метр сония ҳаракат мекунад бархӯрд. зарбаро ғайричандир пиндошта суръати аробаҳоро баъди васлшавӣ муайян кунед. яъне ки мо дорем массаи якум, суръати якум, массаи дуюм, суръати дуюм. аз мо пурсида истодааст суръати аробаҳоро баъди васлшавӣ. яъне ки онҳо бархӯрд мекунанд, якҷоя мешаванд. зарбаи ғайричандир. зарбаи чӣ? ғайричандир. яъне суръати онҳо баъди васлшавӣ v штрихро дар назар дорад. суръати онҳо баъди чӣ? васлшавӣ. акнун формаи зарбаи ғайричандирро менависем. m1 v1 ҷамъи m2 v2 баробари m1 ҷамъи m2 v штрих. мо меёбем суръати штрихро. вақте ки суръатро меёбем, ҳамсоя ва креси онро ба поён равон мекунем. ҳамсоя ки m1 m2 ба поён равон мешаванд, крес чӣ? Надорад. дигарҳо ба боло. m1 v1 ҷамъи m2 v2.
m1 мо 2 зарби v1 мо 3 ҷамъи m2 мо 4 v2 мо 2 тақсими m1 ҷамъи m2 m1 2 m2 4 2 ҷамъи 4 6 2 зарби 3 6 6 ҷамъи 8 14 14 тақсими 6 баробар мешавад ба 2 аз 10 3 метр тақсими чӣ сония. яъне ки вақте ки ду ароба ба якдигар бархурд мекунанд ва дар натиҷа васл мешаванд, онҳо сурати навро соҳиб мешаванд ки сурати онҳо ба чанд баробар аст? Ба 2 аз 3 метр тақсими сония. саволи навбатӣ. дар паллаи якуми фашанги баробаркитф 3 бори 4 килограмма дар масофаи 2 метр ҷойгир карда шудааст. агар дар паллаи дуюми он 2 бори 7 килограмма дар масофаи 1 метр ҷойгир шавад, моменти он чӣ гуна мешавад? савол чунин аст. момент чӣ гуна аст? момент чанд хел мешавад? момент ду хел мешавад. моменти мусбат ва моменти манфӣ. мо чӣ хел фаҳмем момент мусбат аст ё момент манфӣ? пеш аз он ки мо моментро фаҳмем мусбат ё манфӣ, мо бояд фаҳмем ки кадом тарафи он вазнинтар аст, яъне моменти ӯ зиёдтар аст. барои инро фаҳмидан кор кардан лозим. моменти якум нигоҳ кунед. 3 бори 4 килограмма m1 3 зарби 4 чанд мешавад? 12. барое ки 3 бори 4 килограмма аст ку дар масофаи чанд? дар масофаи 2 метр. яъне ки d1 баробар аст ба 2 метр. агар дар паллаи дуюми он 2 бори 7 килограмма дар паллаи дуюм 2 бори 7 килограмма чанд килограмм? 14 килограмм дар дарозии 1.5 метри ҷойгир бошад. дар форма монда моменти зиёдтарро меёбем. момент m1 баробари m2 m1 d1 m2 d2 m1 мон 14 неву 12 зарби d1 мон 2 баробари m2 мон 14 d2 мон 1.5 12 зарби 2 24 14 зарби 1.5 21. кадоме аз он зиёд аст? тарафи зиёддагиаш 24. яъне тарафи якум зиёдтар аст. вақте ки зиёдтар бошад, муқобили ақрабаки соат меояд. муқобили ақрабаки соат ояд, ин моментро меноманд моменти мусбат. моменти чӣ? мусбат. ва бо ҳамин масъалаҳои статика ба анҷом мерасад. бо шумо будам ман Ғафуров Алиакбар.